Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. Имрӯза наворда 10 та мошинҳои фурӯшӣ ҳастанд ки мошинҳои беҳтарин ва бо нархи дастрас. Чӣ хеле ки дар навор мебинед бародари ин мошинҳо ҳамаш мошинҳои фурӯшии имрӯза ҳастанд. Мошинҳои сабурак ва мошинҳои боркашам дорем ки баъзе бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. КамАЗ ва дигар намуди мошинҳо ҳастанд. дӯстони азиз, мо мошинҳоро беҳтаринҳо ва бо нархҳои арзонтарша пешкашатон мегардонем. бародарони азиз, видеоро то охир тамошо кунед. Ба видеонавори мо лайк гузоред. Дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. Дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. Ва агар шумо ҳам мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. мо бошад видеонавор сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. Ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделитсия кунед. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, Линколн ҳастад ки соли барои 2002 сӯзишвориш танҳо бензин будай. кузови седан, объёмаш 3.2 гуфтагӣ. Коробка передачи автомата дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ҳамаш 100%. Мақсад барои бизнес кардан мега хубай, дар ҳамин туё ҳамин хел маъракода мақсад беҳад мега закаст бисёрай. Ва вариантҳои алиширам ҳастай. Мақсад занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 75 000 сомон мега. бо савдо ҳам мешавад. ин рақамош занг занед. дуюм мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, инашам Линколн ҳастад ки соли барош 2003 сӯзишвориш танҳо бензин будай. кузов седан, объёмша 4 гуфтагӣ. коробка передачи автомата дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. срочно мега сум дар кор шуда, ба ҳамин хотир мефурӯшемаш. мошин ҳамаш 100%. салон кожа, 4 та электропакет, 4 та баллони нав. мотор мега ягон расход надорад. танҳо документҳои солонаш бучидагиан халос. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нақша 40 000 сомон мега. бо арзонам мешида. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, Opel Astra B ҳастад ки соли барои 1998 сӯзишвориш газу бензин будай. кузов седан, объёмша 1.6 литр мега. коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. ягон камбудӣ мега надорад. техосмотрш мега то ахираи имсол ҳастай. кузову мотор мега ягон камбудӣ надорад. 100% срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, нақша 33 500 сомон мега. бо савдо ҳам мешавад. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, Daewoo Nexia ҳастад ки соли барои 1996 сӯзишвориш газу бензин будай. кузов седан, объёмша 1.6 гуфтагӣ. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. коробка, мотор мега 100%, ягон расход надорад моторош. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 13 500 сомон мега. бо савдо ҳам мешида. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
панҷум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. ваз 21099 аст ки соли бароиш 1996 сӯзишвориш танҳо бензин буда, кузов седан, объёмаш 1.5 гуфтага, коробка передач механикай дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% мега 4 та баллони нав, аккумулятори нав, мотор, коробка ходовой мега 100%, черепахош мега варид надоранд, умуман мега газ задагӣ нест, танҳо бензини холиқатӣ гаштагӣ аст, срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 7500 сомон мега, бо савдо мешуда. ин рақамаш давраи экран марҳамат занг зане, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурӯшии бародарони азиз. камаз аст ки бародарон мошинҳои болкаш дархост кардаги буданд. соли бароиш 1990, сӯзишвориш дизелӣ аст, коробка передач механикай дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад, мега ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нақша 95000 сомон мега, бо савдо ҳам мешидай. ина рақамаш давраи экран марҳамат занг зане, мошина харидорӣ кунед. ҳафтум мошини фурӯшам дӯстони азиз. камаз самасавар мебошад ки соли бароиш 1990, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега мошин 100% ҳамаш кор мекунад, самасавараш мега кор мекунад. мошин 13 тонна аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нақша 80000 сомон мега, бо савдо мешавад. ин рақамаш давраи экран марҳамат занг зане, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. грузовой танген аст ки соли бароиш 2008, сӯзишвориш газу бензин буда, коробка передач механикай дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. радной краска, салон тоза, ягон ҷо мега задагӣ пӯшидагӣ надорад. газу бензин кор мекунад, яксола мега ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 28000 сомон мега, бо савдо ҳам мешавад. ин рақамаш давраи экран марҳамат занг зане, маълумотҳои иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. грузовой зил аст ки соли бароиш 1983, коробка передач мега механикай дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мошин состоянияш мега 100% мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Гулистон, нақша 30000 сомон мега, бо савдо ҳам мешидай. ина рақамаш марҳамат занг зане, мошина харидорӣ кунед. даҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. грузовой камаз аст ки соли бароиш 1990, сӯзишвориш дизелӣ буда, коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянияи мошин мега 100%, коробка, кузов, мотор, баллонош ҳамаш 100%, дета баллони запаска дора. мошин мега антифриз, бакаш 500 литра аст, срочно сум дар кошидагай, масад ки мефурӯшемаш, арзонам мекардай.
мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, нақша 104 000 сомон мега. Бу савдоам мешидай бародарон мега срочно сум дар кори арзони хубшам мекунем. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед, маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, ин буд 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардониндем. бародарон, ба видеонавори мо лайк зоред, имкон бошад дар имо ватсапатон поделитсия кунед ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед. хайр, то видеоҳои оянда.